گرفتیم که همراه صاحبکار جوان که در یک مدت کوتاه توانست در بین جوانان و علل خصوص در داخل شبکه‌های اجتماعی نام برآورد و برای تندر در اشتراک کردن و از تندر صاحب جایهای کاری شدن جوانان ما خیلی هم کمک‌های خوب رساندگی، خیلی هم کمک‌های جدی رساندگی. عبدالرحیم نادیرов صحبت داشته باشیم. خب باید یادآور شوم که برادرای عزیز акай عبدالرحیم یکی از صاحبکارهای جوانی که گو نکن گو بستو گو. خب باید یادآور شویم برادرای عزیز که عبدالرحیم نادیرов در یک مدت کوتاه توانست که در بین جوانان، در بین مهاجران، علالخصوص در بین آن افرادی که در شهرهای روسیه کار و فعالیت میکنند نام برآورد، نام خودش را برآورد، یعنی با پیشنهاد کارهای خالی و در تندرها اشتراک کردن و از تندرها صاحب کار شدن. این خوبه برادرای عزیز که برای مردم ما آسانیه انشاءالله و انشاءالله اگر همه چیز اوج گیره مردم ما انشاءالله صاحب جایهای کاری بنهایت زیاد خوب میشوند. خب سلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادر عزیز акай عبدالرحیم. سلام علیکم سوزت خوبید برادر اینجا شما؟ الحمدلله شما خوبین؟ سازین سلامتتان خوبه؟ رحمت برادر از شما پرسیم. خداوند ما را خوب الحمدلله نغزیم گشته میده. خب برادر عزیز برادر منور برای شما معرفی میکنیم یا اینکه اول رشته سخن در منوتی بگذار خودش معرفی کنه و مردم شناسن. پیش از آن نگی مثال سخنم به برادر همه شما خواهش برادر پخش مستقیم امروزه ما را پدیلیت سکنین، لایک مونین و به نهایت فایده خوب برای انشاءالله. عبدالرحیم سر وقتتون برای برادرایی که در پخش مستقیم ما معرفی میکردین بعد صحبت آغاز میکنیم انشاءالله. سلام علیکم برادرو، من عبدالرحیم نادیرов шегом акет мед основатель компании Everesto Group ки дар қаламрои Федератсияи Русия мо фаъолияти корӣ дар самти тендер мебарем. хай мо пештар рости ба тиҷорат дар дигар самтҳо фаъолият мекардем, дар самти масалан супермаркет, кафе, селхозхозяйства ва дигар самтҳо мо доштем. но алҳамдулиллоҳ имрӯз хеле дида омӯхтем ва камбудии ҷомеаи мо, камбудии масалан бародарои мо, камбудии тамоми ҳамин қишри ҷомеаи мо масалан дар як самте ҳастае ки ба ҳамин ниёз доштак. ба ҳамин хотир мо як мақсад гузоштем ки коре кунем ки масалан тоҷикои мо ҳам тавонанд мақсад чӣ гӯям як соҳиби бизнеси худшон шаванд. ба ҳамин хотир мо ҳам яъне тасмим гирифтем ки ҳамин самти тендра ба халқи худмон омӯзонем. ба тамоми нафароне касе ки мехоҳанд омӯзанд, бизнеси худшонро созанд, мо ҳам кӯшиш карда шудем ки ба ҳамон нафаро яъне омӯзонему ва зиндагии худшонро пеш баранд. бародаро ба ҳамин хотир овозои шумо намудист. акай عبدالرحیم اولین سوال تندر خودش چیست؟ تندر چیست خودش؟ خب بعضی ها اینا قبول میکنن، بعضی ها میگن که یگام نمودی بازی و مثل بازی هایی که بود هست مثال مردم فریبی، بعضی ها همین فکر میکنن. شما درباره همین خود تندر و در همین تندر چه خیلی اشتراک کردن معلومات میدادین کمتر؟
то ин ки ба тамошобинон мешава ҳозир баъдан ҳамаро ҷавоб мегардад. овозҳои мо рафтае судаи шумода? Овозҳо ҳастае? Барое ки бародаро ман нав дидам гуфтан овоз бале, нест гуфтан. Ба ҳамин хотир не ҳозир овоз ҳаст? аст, фақат овози ман набуд, тамом овоз аст. Беҳтарин. Бародаро мақсад тендер. Хоб, гуфти бародармон Исмоилҷон мегӯянд ки масалан тендер ба мисли қимор аст ё ки ба мисли ягон намуд ё ки дигар. Дар ин тендер мисол чӣ хел бародаро шумо просто так регистратсия карда дохил шуда наметавонед дар иҷада ё ки ягон ҷода ставка мондан ба мисли мисол дигар ё ки шумо чӣ хел гӯям ин хел дар инҷа умуман ин роҳҳо яъне истифода бурда намешавад. Яъне тендер асосан давлатӣ аст, государственный. Государственный яъне давлатӣ, яъне ира давлат назорат мекунад. Хоб, якум вақте ки масалан дар инҷода давлат ки бошад, дуюм тендер меистад дар инҷода. Дуюм дараҷа тендер меистад. Ба кадом хотир? Ба хотире ки яъне давлат мехоҳад ки аввал экономияи худ масалан бюҷети худша эконом кунад. Яъне вай ҳамаро контрол кардан дар мисол мушкилтар аст, ба ҳамин хотир вай як портал, як масалан як программае ки дорад ки тамоми яъне чӣ хел гӯям додугирифти дохили давлати худша назорат мекунад тибқи ан ҳамин программа. Ва ин ном дорад тендери давлатӣ ном дорад. Масалан тибқи қонуни мисол ҷода қонунош дорад, масалан 44 фезе 223 фезе ё баъдан вақте ки мисол ки мо дарсҳо дорем, дарсҳое ки мисол мехонанд индивидуаль ё ки мисол группа кади мехонанд ва дар оҷода мисол чӣ карда мешавад, чӣ мегӯянд, оидиё ба пурратар мефаҳмед. Масалан ин тендер асосан чӣ гӯям, яъне давлат тамоми молу маҳсулоте ки дорад дар дохили тендер мегузорад. Ва фикр кунам агар ки шумоам донед ё ки фаҳмед, бисёр нафарое ҳастанд ки мисол мефаҳмидем, мо ҳам ки мегуфтанд ки аз давлат тендерро аз давлат гирифтагием ё ки мисол тендерҳои давлатӣ гуфтам хеле, ё ки мисол раҳм месозанд, ҳамин хелам фаҳмидаги ҳастед ба фикрам, раҳм месозанд ё ки дом месозанд ё ки ягон больница ё ки ягон мактаб месозанд ки тендерҳои давлатӣ гуфтагӣ дуруст ҳамун хел ҳастем. Яъне дар ин ҷо на танҳо строительство, бисёри одамо хиёл мекунанд ки самти строительстворо дар назар доранд. Самти строительство дар инҷа нест. Тамоми чизе ки шумо мебинед ва чизе ки ҳамин рӯз масалан ки дар доду гирифт аст, дар дохили тендер аст. Одежда, обувь, мисол чӣ мегем, строительство, спорт, мисол медицина, ҳамин чизе ки шумо мебинед дар дохили тендер аст. Аввал ҳамин корое ки ҳозир мо мекунем, ҳамин ҳозир мо кора як аз дигар мегирем, мисол кор мекунем, ҳамин хел аст. Вай фирмаҳо чӣ кор мекунанд? Аз тендерҳо мегиранд. Масалан аз тендерҳо корҳоро мегиранд, баъдан ба мо чӣ кор мекунем? Ба мо одаморо ҷамъ мекунему, худмона масалан 50 ё ки 60 одам шуда, яъне фаъолияти коримона пеш мебарем гуфта. Яъне тендер асосан ин хел нест бародар, чизе ки шумо мисол фикр мекунед, ӯ хел нестае бародаро. Хоб, бародар савол киҳо метавонанд дар тендер иштирок кунанд? Яъне савола пурратар мефаҳмонам, мардуми муҳоҷири тоҷике ки дар шаҳрҳои Россия кор мекунанд, дар ҳамин барномаи шумо, дар ҳамин тендерҳои шумо иштирок карда метавонанд ё фақат шахсое ки шаҳрвандии Россияро доранд? Дуруст, яъне ҳар як давлат барои ҳастанд барои масалан шаҳрвандони дохила ва шаҳрвандони хориҷа. Мисол ҳастанд шаҳрвандони хориҷие ки ҳастанд ки дар дохили Россия компанияҳои худшонро месозанд. Аки мо аввал умумӣ гап мезанем, баъд мисол омада ба тоҷикии худ мисол мерасем. Но бинобар сабаби ки андоз бисёртар месупоранд, ба ҳамин хотир уқа чӣ намекунанд, чӣ мегӯянд, масалан бинобар сабаби налог супоридан, бисёр супоридан, яъне намесупоранд, намекушоянд. Но яъне оформим как русский мисол компания Россия гуфтада. Ба ҳамин хотир барои мо ҳам агар ки ҳамин ҳозир мебинем ки ҳар рӯз мисол шаҳрвандии Русия гирифта судиям, я ИП мекушоянд, ИП ва ё масалан арзон аст, ИП ва ё ройгон аст, ИП ам агар кушоданд бигиранд, масалан ройгон аст, мекушоянд, участвовать мекунанд дар торга, ё ки 2 нафар ё ки 3 нафар чӣ кор мекунанд, партнёр мешаванд, метавонанд бикушоянд, яъне участвовать карда метавонанд дар торга.
нест. Ҷавобот бародари азиз бахшиҷо, ҷавобот барои ман худам даҷе нофаҳмо буд, вале тамошобино неста. Мардами муҳоҷири тоҷике ки шаҳрвандии Тоҷикистона доранд, метавонанд аз тендерҳои шумо соҳиби ҷойи кор шаванд. Мисол мехоҳанд ки корро бе ягон посреднику, бе ягон миёнарав соҳиби кор шаванд. Оё ҳамин гуна инсонода шанс ҳаст? Савол фаҳмоед? бале бале бародар, не мақсад ки чӣ гӯям, фақат ҳамин хел обичный яке патент дошта бошӣ, дар тендер участвовать карда наметавонӣ. охе намешавад хел. Масалан иҷа мо бо амира гуфтем ку ина нафарои бисёре мегӯянд ки ёки ставка мекунем, ёки иҷода мисол маблағ мемонем, ёки дигар ба ҳамин хотир танҳо уҷудат ипедор участвовать карда метавонанд. яъне ипедор участвовать кардан маъниш чие ки масалан ҳозир мо ҳамин ипе мегӯем, хиёл мекунанд ки як даргоҳи сари тоҷик буда ягон кӯҳ мондагида, ягон чи неста. ипе бепул аст, ройгон аст. Масалан ки байни чӣ мекунанд, байни ду нафар се нафар маслиҳат мекунанд, як ипе мекушоянд, мегиранд участвовать мекунанд. ҳам пул гарантияш дар фирмаи худшон мегзарад, и пурра худшон пул маблаға мегиранду фаъолияти коришонро пеш мебаранд. Ачемай масалан каси дигара гарант мемонем, кори як каси дигара буд мекунем, ин хел кунем хубтар мешавад. Барое ки ҳозир наметавонанд ки тоҷик ҳамин хел участвовать дар таргах. Барои то ипе вай накушояд. яъне ипе ки кушодак метавонад ки участвовать кунад дар тендер. Ай тендер чӣ гуна коро мегиранд? Соҳиби чӣ гуна коро мешаванд? Мақсад шумо дар кадом самтҳо дар тендер метавонед мардума ба кор таъмин карда, ай тендер бурд кардан чӣ хел умед кунанд ва чӣ метавонанд дар тендер иштирок кунанд? Мисол ман соҳибкору ман мехоҳам дар ягон ҷо ягон мисол гирем ягон мағоза ё ки ягон магазина хариданӣ мешавам иштирок карда. Умуман маълумоте ки киҳо метавонанд соҳиби ҳамин тендери шумо соҳиби ҷойҳои корӣ шаванд? хоб ма ҳозир як хел мефаҳмонам, ба фикрам шумо мефаҳмед. хоб бародар, хоб бародар нигоҳ кунед, мо ҳозир дорем разнорабочий, правильно? Мо ҳозир дорем мастер, мо ҳозир дорем бригадир, мо ҳозир дорем посредник, правильно? Мо дорем прораб, аи фирма дорем. Хорошо? 6 этаба мо омадем дар ин ҷода. 6 этап омадем. хоб ҳамин ягон инсон ҳозир фикр мекунад ки ҳамин фирмо корро ай куҷо мегиранд? ҳаст ягон нафаре ки гап зана ки масалан ки мо гуфтем ки разнорабочий дорем, мастер дорем, прораб дорем, посредник дорем, бригадир дорем, фирма дорем, правильно? ҳамин фирма корро ай куҷо мегирад? ана фирма яъне корро аз тендер мегирад. ҳамин тамоми фаъолиятшон ай тендер аст. чӣ хел? Тендерда фирмаҳо участвовать мекунанд, корро ай тендер мегиранд. Мо самти строительство розӣ мегӯем да, масалан строительствора тендер ай кор мегирад, масалан ки дом ёки капитални ремонт кардани больница, ёки масалан отделкаи дохилаш, ёки монолит, ёки фасад ва ё снимат мекунанд 15 миллион 20 миллионда снимат мекунанд. ауҷа 20% авансировать мекунад давлат, аванса мегирад. ай тоҷик ҳамон авансш кади ҳамон корра буд мекунад. ҳамин хел аст. нарх гуфти вай ки вай материалша худаш мехарад, ҳамаи ҳамуро ҳамон фирма мехара мебиёрад. дар ҳамин ҷои ҳамиё ҳозир мо ба ҳамин хотир гуфтастем ки бародаро, мақсад шумо мутахассис ҳастед, худтон мефаҳмед, медонед чӣ дар кӯрае ки 5-6 нафара ман дар байн мондаву нархи поён омада гирифтану фаъолият кунем худам. Он намешавад ки як ипе мекушом участвовать тендер и худам чикор мекунам, мисол худам мегирам, дар фирмаи худам пул мегзарад и чикор мекунем, мисол гирифтан пас маблағ дар худам мегзарад, яъне гарантияш кади. мо ҳамин хелем да тоҷико, масалан ки ҳозир барои як корра мисол кардан 50-60 нафара мегирем мебарем, 50-60 нафара гирифта будан пас ямони мо кор мекунем. Мақсад баъд айбо барои пули худмона гирифтан бо маҷбурем ки як одами дигара барем ки мо маблағмона бигирем. Он намешавад ки маблағи нас кади худат участвовать мекунӣ дар тендер, яъне худат мегирӣ и корта пеш мебарӣ, маҳсулота худат мехарӣ, материалта худат мегирӣ, ай материалш мемонаша. Масалан ай хуб нест, то чем ягон касе дар байн посредник ёки дигар одаморо монданад. вай хуб нест бародар. яъне ин самти строительство буд. яъне дар тендер бародаро касе ки одежда мефурӯшад,
کسی که обувь میفروشد، کسی оборудование поставка میکند، کسی бумага поставка میکند، کسی мишка поставка، کسی کامپیوتر поставка میکند، مثلا کسی که کلینینگ میتونه کشوده. همین چیزی که نمو تجارتی که شما میبینید میوموزه در داخل تندر همه میو همه سرچشمه میگیره ای تندر. ایران نمیدونیم که همین کار مثال خیلی یک کس نیست که ما در فهمونه که برادر همین خیلی هسته گفتده بیو مثال участвовать کنیم. برای که ما را میگن که شما نمیتونید участвовать کرده یا که دیگر ما این هفته گذشته یک تا مثلا روزی 18:04 داشته مثال 400,000 دا برد کرد یک بچه از ولگراد поставка бумага با داره مثال همون روز 1,190,000 دا резин покрытие Московской область برد کردن. خب با پیشتر ایوای مثلا کرولی برد کردن 5 میلیون دا نکیم برد کرده استودیان فعالیت کرده استودیان بروده. به همین خاطر اگر که ما با خلقمون همیو را رسونیم ان شاء الله خدا خواهد میفهمید خودشون زندگی خودشون به دست میگیرن. овозом омадеста? овозом ҳаст? садо ҳаст? садомо ҳастай? акай ки садои ман омадеста? тамошобино овози ман ҳастай? اوضاع اومده سه برادر اومده است اوضاعشون. خب فهمو برادری азиз. бародарои азиз, агар ягон нафаротон дар акай абдураҳим ягон савол дошта бошен, ягон савол боша нависонен, дар поён ман хондан мегирам ва савола пешниҳод мекунам ва иншаалло ино ҷавоб метавам пастар гавзам муртаза. خب یک برادر نویسنده که من پتنت دارم میتونم کار کنم چی خیل مثال بیزنسی ایپی دارو را پیش میبرم یا با ایپی دیگرها کشوده فعالیت خودش پیش میبرم ایران فهمون استاد سوال برادر علیکم سلام برادر کسی سوال نویسندگی مقصد شما در کدام سمت میخواهید مثلا شما میخواهید одежда поставка کنید строительство میخواهید بگیرید فساد участвовать کرولی بگیرید چی نمود شما بیزنس میخواهید участвовать کردن مثال گیرم سтройка را مثال گیر این برادرمون استاد ساخت سтройка را مثال خب شما میتونید مثلا ایپی همون برادر کردی участвовать کرده همون آدم در اسشد نشود داشته مبلغ همون دا میگذارد همون участвовать میکند نو شما اجرا کرده ایتنش میتونید این فعالیت کارتون رو پیش برید برادر میتونن участвовать کرد انسانی باوری باشه که مثال شخصی بله اگر که وای یگون کس باوری نکنند مقصد چخیل وای میتوند که کشوید با همون خاطر اگر که مثال باوری داشته باشن شرطنامه میکنن یعنی شرطنامه خطی شرطنامه کردن پس چیکار میکنن میتونن که فعالیت کنن یعنی حاضر ما باور کرده هستیم که در 15-20 ماده می کار میدودگی ماده همین خیلی است باور میکنیم حاضر همین روز ما کار کرده هستیم با بعد هم برای پول خمونه گرفتن ما مجبوریم که با آدم بریم که مقصد پول خمونه بگیریم اونا میشه ایپی خمونه میکشویم هم استوری کمپانی خودمون میشه حاضر من کمپانی میگم اگه اسمش خیال میکنن که برای میلیون یا که دیگر در کره برادرو ایپی رایگانه بی پول در بانکو میره تمام بانکو خودشون زورا میکنن میکشون ایپتون یگون آدم گراجنس میگیره ایپتون میکشوین یعنی خودتون فعالیت کارتون اشتراک کردید کار خودتون گیرید خودتون محصولاتشون خودتون بخرید متریال خودتون بخرید ای متریال شما دو میموند ایفا هم گارانتیش دارد شو بوده که участвовать میکنید در تندر هم مثال نغز سوخه این برای پیشروی خلق خدمونه برادر خب فهمو سوال دیگر که من میگه ایپی دارم خودم میتونم участвовать کنم نویسنده بله برادر بله هست مثلا اگه ما پیش خودمون участвовать میکردیم پیشتر و بعدا روزی خلاصه بروردیم که زمین اگه کمپانی ما با کدوم خاطره با خاطر هسته که مثال که با همه می خلق خودمون دستگیری کنیم که مثلا نگاه کنید ما از میریم کار ارمنیان میگیریم یا که از دیگر آذربایجان که دیگر ملتون میگیریم برای که باید تندر میگیرن کار و خودشون استراحت دارد اما باشه در تای دست وی مثال کار میکنیم
ҳамин хеласта бародар бисёртон ба фикрам анализ мекунед, ҳар як гапа гап мезанед автоматӣ. Барои ҳамин имрӯз як мақсад гузоштем ки то як гапи дигар як чие кардане ки барои агар ки худмонам якҷо шавем, як чие созем ёки як коре кунем ки барои пешравии халқи худмон бошад ва ё нагӯянд ки мисол ки ман ихелиё ману хелиё меу прямо дар таргах бигира, прямо кора худаш биспорад, худаш меспорад, худаш документацияро мефаҳмад, бисёрош мутахассис аст, худаш специалист аст, на ки бечора мебиёд як капек да кор карда истодааст. Ба ҳамин хотир метавонанд бародарон барои як савол айқидам, ман мисол мехоҳам дар бизнес мисол чигӯм бор задан, мисол ҳамин кор метавонад дар тендер иштирок кунад, ягон нафар и мавзӯъ дахл надорад. як бор дига ака Исмоил, ман мехоҳам бор занам, мағозаи хидмат дорам, бор барои бор задан, мағозаро пур кардан, дар ҳамин тендер иштирок кардан метавонад ки ҳамҷа соҳиби бор шавад ё ягон маблағ шавад. гӯш кун ака Исмоил, дар пеши гап ман шумо да гап занам. Хоб, масалан ҳамин ручкаро мегирем, Валберса мегирем, Азон ёки дигар, хоб, ёки магазинҳои оддиро мегирем. Яъне тендер ё чӣ фарқият дорад, ман шуморо ҳозир мефаҳмонам. Хоб, барои ин ҳамин ручкаро бародаро, барои ҳамин ручкаро мо фурӯхтанмон аввал мерем ягон пастафшки арзон меёбем, масалан ёки ягон касе ки фурӯшандаи арзон меёбем, ҳамиро мо мехарем, ҳамиро мо упаковка мекунем, ҳамиро мо реклама мекунем, и дар магазинмон мегузорем, и ждат мекунем ки харидор биёд ҳамиро харад. ҳамин хел аст бародаро? Бале. Аммо дар тендер дигар хел аст. Хоб, дар тендер вақте ки шумо дохил мешед, дар онҷо ҳамаш ҳамин хел омадагӣ ҳастай. Масалан 100,000, 500,000, 1 миллион, 2 миллион, 10 миллион, 20 миллион, 100 миллион, ҳамин хел ҳама тарафа аст. Хоб, ана ҳамин хел ручка бародаро 1000 мисол дона ёки 1000 штук ёки чира гирем мисол ачор ёки чиқа гӯем мисол поставка бумага ёки госдума да карандагии дигар мисол нами як ҳафта пеш буд, нами як ҳафта пеш бачор бародари тоҷик буд. Паши 1 миллионда бурд кардак, масалан 6% хамида Волгоград агар ба фикрам дар ҳаминҷа боша, мумкин дар группа бошад, ҳами медонад. Чикор мекунад? Тайёр аст клиент тайёр аст, мега ки мада 1000 штук анам хели манда мебиёрӣ, ман шумода пулта метум мегӯяд. Аммо бошад ира мехарем як ҷои дига, агар дигар бизнесҳоро бигирем да, масалан ира мо мехарем, реклама мекунем, нағз мекунем, дар витрина мемонем ки харидор биёд бихарад амира. Но дар тендери дига хел аст. Дар тендер мега бародар маданам хеле 1000 штук дар кор аст, медурӣ уже клиент тайёр аст, харидор тайёр аст, фақат худо чӣ кор мекунӣ? Масалан ки дар фалон больница спецодежда дар кор аст, ёки дар фалон масалан ки магазин ёки пятерочка или ки дигар овуш поставка кардан дар кор, ёки фрукт поставка, ёки дар ягон интернет ёки мактаб ёки дигар ҷода масалан поставка кардан дар кор ягон намуд мисол белё ёки дигар. Шумо чӣ кор мекунед? Фақат меред, масалан поставка бумага бошад, заводуш меред ёки масалан ҷое ки меред ки ҳамонҷода чӣ кор карда бошад бародаро, ҳамонҷода арзон мефурӯшад, шумо договортонам мекунед, аинҷо клиентон тайёр аст ки қабул кардаги шуморо, масалан ки ҳаст, шумо ҳамира мегирад, просто поставка мекунед, и всё. ҳамин қадарда шумо бародаро маблағ мегиред, на ки ҳамира намедонам бисёри бародаро мегири поставка мекунед, туда дига на склад дар кор аст ёки на дигар чиё. На ки мир обычный одам наметавонад, просто так даромадаи кор карда наметавонад. Барои ин бояд қонунӣ бояд бошад ҳамаи чӣ, барои ки давлат назорат мекунад. А на ки мо аи чиё бехабарем бародаро, на ки намедонем. Агар ки мо донем, нигоҳ кунед, масалан кроулера мегирем. Хоб, кроулера мегирем, як района бояд кроули задан дар кор аст. Масалан ки 10 миллион ёки 5 миллионда. Хоб, ёки 20 миллионда. Вай аванс масалан ки битака более-менее зиёдтар киши авансировать мекунад. Мисол 10%, 15, мисол 20%. А шумо масалан ки 10 дом ёки як масалан ки 15, 20 дом мемонанд дар тендер. Прямо аморо бурд мекунӣ, худо чӣ кор мекунӣ? Худмон бародаро мутахассиси нағз ҳастем, ҳама чиро мефаҳмем, медонем. Худмон сметчика нағз мефаҳмем, мисол ҳамаш профессионалан охир мусто. Мо кора мекунем, пулора ва ё мегирам, ҳам хелем ко зиндагӣ мо. Мерем завод кадем маслиҳат мекунем, материалшо мехарем, мебиёрем, ай материалш кор мекунам.
бовар кунед аз материали вай одамо ҳамин фирмаҳо кор мекунанд. ҳозир вай пулша ногирифта ай материалаш кида ҳама корша буд мекунад метияша. А шумо чӣ кор мекунед? Мегиред материалтонро мегиред, соз мекунед, хутун здават мекунед, хутун ҳам мехезад, статусш нақз мешавад ва оянда ва более-менее крупни масалан ки 10 миллиони ки 20 миллиони ки 50 миллиони ки 100 миллиона компаниятон мехезад. И барои беҳбудии халқи худ монед бародаро. хоб иҷа як бародар савол нависонда, саволи ҳамин бародарро мехонем. Нависонда: салом акаҷону созе хуб, иншоалло мо дар ҳамин электрик фаҳмиш дорем. Нависонда: дар соҳаи электрикӣ тақрибан 4 стройкаро супоридем, лекин ойлик кор карда истодаем. Ягон маслиҳати хуб аст дар мо мегӯяд. бародаро мақсад нигоҳ кунед, чанд нафаран ҳам ё масалан ки 5 нафаран или 10 нафаран ҳамин хел аст, ё ки 4 нафаран масалан электрикан мутахассис нағзан, ҳамо байншон ягонташ гражданин ҳастанд, ё ки ягон шинос дора гражданин ҳастаям. ИП беплай ройгонай. ҳозир бисёри одамо хиёл мекунанд ки барои ИП кушодан масалан ки 1 миллион 2 миллион дар кор ё ки дигар не бародаро, беплай ИП кушодан. Ҳамин банкҳо меред, налоги мерад, ҳамаш доступ аст барои кушодантон. Меред, мекушоед, самти хутуна мисол вуҷуда ҳамин мерай, ҳамин самти строительства меги тамоми намуд самта ворид мекунам ИП-тонда. Бе ягон чи вай тамоми самта ворид карда шумо да беплай ваё. самти одежда мисол ворид мекунед ё ки кадом самти ки шумо мехоҳед ворид мекунед ҳамуда. шумо участвовать мекунед дар тендер. Шумо ҳоз дар кор нест масалан 500 000 ё ки 1 миллион ё ки 10 миллион. Шумо аввал оста масалан ки 50 000 да участвовать мекунед. Масалан ягон ҷоя сим гузарондан дар кор. Хай шумо самти худтонро мефаҳмед ко. Мисол ман самти шуморо намефаҳмам. Мисол самти шумо худтон мутахассис самти худтон ҳастед. материалша мехарӣ 50 000 ё ки 100 000 да. Як бор ду бор мисол ҳамира сипоридан фирмата маблағ дар фирмаи худут мегузарад. Ягон кас да худут масъулията худут мехарӣ, худут мегирӣ соз мекунӣ. Оста худут чӣ кор мекунӣ? Бухгалтерия мемонӣ масалан, сметчи мемонӣ ки прорабта худут мемонӣ. ҳамин хел оста участвовать кардан 1 миллион да ки 2 миллион да ҳамин оста хамидан мегирӣ. Агар ки 1 сол 2 сол ҳамин самти хита бикун, бародар, ҳозир ҳамин компанияи калон ҳастанд ки ҳамин электрон домора полни силикон мегиранд. Накин воё беҳтарин шароити зиндагӣ доранд. Аммо бошад чӣ кор мекунем? То ҳозира коргарем, то ҳозира хумон масалан ки ждат мекунем ки мо да маблағ мон метиҳам. Ва фикрам бародаро дурусте ҳамин хел. хоб бародари азиз, як савол дига, як саволи бениҳоят муҳим. ман мехоҳам дар тендер иштирок кунам, лекин ИП надорам, гражданини Россия нестам, ё ин ки ягон инсони наздику боварие намеёбам ки дар номаш мисол фирма кушам. нест ягон одаме ки ман дар номи ҳамун ИП ҳамун даром кор кунам. ҳам мақсад шумо дорен ҳамин хел инсоное ки ИП ҳамун нафар қатӣ кор кунад. ИП тайёр яъне дорен ё ки не? ҳастад ягон соҳибкоре ки барои мардума осонӣ овардан ё ин ки мардума дастгирӣ кардан мисол кӯмакрасона ҳамкорӣ барои ҳамкорӣ ягон нафар омода ҳастад ё ин ки мешава ҳамин хел ёфта ҳамин хел инсона? дуруст, мо дорем ҳастанд нафароне ҳастанд ки хушон кор мекунанд. як чизраёто набуроред. ҳамо одамое ки валбер заниматсия мекунед, аз он заниматсия мекунед, фарқ надорад. ин ман ҳозир компаниое ки дорам ҳастанд заниматсия мекунед валберс. Но параллельно ки ман шартнома дорам участвовать мекунед дар таргах. шумо як ИП-тон кардӣ, тамоми самта метавонед фаъолиятша пеш баред. шумо ИП как индивидуальный предприниматель аед шумо самти уже как фирмаи шумо бародаро. Ба ҳамин хотир шумо дар чӣ ҳастед? ин самто доступай. Метавонед ки дар тамоми самто участвовать кунед. мақсад ҳаст. Модам ҳастанд нафароне ҳастанд ки ака ва ё кади худтон шумо шартнома мекунед, шартномаи хатӣ мекунед. Масалан мегӯед ки бародар ман участвовать мекунам. ҳа ягон процент мисол ма шумо да аз ҳамун бурд ки кардагӣ ва ё масалан шумо да налог шумо месупоранд, ва ё налог месупоранд, 6% налог месупоранд. хоб ё ки 7% ё ки 8% мақсад ҳисоб карда шумо чӣ кор мекунед? Як шумо пеш ҳам гуфтед ки дигар самто. бахшиши зиёд, яъне ки ҳаст ҳамин хел одамое ки қатишон
ҳамкорӣ кардан мисол имкон дорад. Правильно? бале ҳастем. хоб то киҷора гарантияй дар ҳамин тендер иштирок кардаву ай ҳамун коре ки ҳамун тендер мебирӣ мисол бе ягон ҳиллаву найранг боша, мисол бе фанду фиреб ҳаст давудрон фанду фиребиё ки не? хоб бародар, ҳозирашта ҳамин қадар мо фаъолият мекунем да, ҳозир тендера мо немихмона ҳамин чӣ хел гӯям тип бале шаҳрнома кардаги ман дар қариб ҳамаи корои ман шаҳрнома қатъия шаҳрнома дорам. шаҳрнома бале мегӯм шаҳрнома дорам ман. Агар ман да савол боша шаҳрнома дорам. Бале бисёр хоб кардаги дуруст бародар, мақсад тибқи кадом қонун мисол шуморо ҳимоя мекунад ки масалан ки шумо дар асоси надодани ҳаму ё ки дигар шумо метавонед ки фаъолияти мисол пешниҳод кунед? ягон чӣ доред? мисол ман нотариал нидам бисёр корои да ёдот боша, агар ман корои сохтмон мекардам я вақт ҳамон вақтҳо договори мо мисол официалне буд, ҳам намоянди фирма буд, ҳам ман мисол мерафтем уҷа дар чӣ вай мекардам договор мекардан ҳамун мақомот чӣ ном дорад ҳамун ҷое ки договор мекунанд айдум омад бо хулоса ҳамунҷо Ака Исмоил, нигоҳ кӯ, шумо мегӯед ки ман шартнома мебандам намояндаи фирма кади мисол вукурсе, правильно? Мақсади ман дар инҷа коргар нест бародаро. Мақсади ман ҳамун намояндаи фирма гуфтесем ку ҳамин тоҷик бояд ҳамун намояндаи худша равон кунад дигар одамо кади шаҳрнома банданд. Мақсади мее ана вай вақте ки уже уровниш боло кишид, уровниш вақте ки мисол ки худаш целиком дома снимат кард ки дар ҳудуди 10-20-50 ипедор давида биёяд корша бигирад, а ӯ вақта масалан ки ёки кролиша дигар миллатҳое ки дигар одамо пеш баранд масалан, а ӯ вақт дигар одамо шартнома мебанданд кативаи борои боварии компания вайда дуромаданд. Но и худаш тибқи қонун шартнома мебандад, тамоми ё где-то як пашти 100-200 гуфти вай чӣ хел бугум варақ иҷодад дар тамоми самтош пунктош овардаги аста ки заказ чӣ обязан дорад, масалан подряд чӣ обязан дорад, ҳамаҷо овардаги аста. И мисол тибқи қонун ира назорат мекунад кадом время кадом вақт бояд шумо иштирок кунед ёки фаъолиятонро оғоз кунед кортона и кадом вақт масалан ки шумо бояд ба анҷом расонед. Агар ки шумо аҳамият бидиҳед дар стройкое ки дар дигар ҷо вақт мондагӣ астанд, агар шумо бифаҳмед мисол ки самтора мисол дар оҷо вақт мондагӣ аст ки бо дар анаму вақтҳо бояд чӣ кунад ба анҷом расонад, бояд корашон дар ҳолати иҷро накарданшон ва ёро нисбати ба ё штраф мебанданшона. Анами хела ай анамиҷа мегирам ба ё ки ё назорат мекунад тиб ҳамин халқимонро пушресе ки ҳамун сарчашмааш биёян ки ай ҳамунҷа кора бигирам. фаҳмиди бародарҷон? Яъне давлат назорат и чӣ кор мекунад? Ҳимоя мекунад. ҳамин мақсади асосии ҳамиае ки якумаш яъне назорат бурдан аз болои тамоми ширкатҳое ки хурде ки ҳасте ки фаъолият мекунад ҳаморо назорат кунад ки маблағҳошонро сари вақт пардохт карданд. мисол ки авансша бояд аплата кунад, мисол маблағша бояд бития. Дар ҳолате ки мисол но ака мисол ки ҳозираш нашидааст, дар ҳолате ки шидан и ягон каса кашида овардана биё брем пули мара бигирем хеле несида вуҷуда. Фақат менависа вай худаш чикор мекунад барои ки дар давлатам налог месупорӣ. Ту пули вақте ки коран ту иҷро кардӣ пул дар дасти нест. Тура пул намебурора наметиям. Бухгалтерияи ту ай кес мисол маҳкам мекунад акт выполнения работа. Вай подават мекунад дар торгах. Вай на пул наметиям шумо ягон кас. Ана бухгалтерия вақте ки принимат карданд мисол аусо ваём участвовать мекунанд, мисол имзо ки мемурам ваём подават мекунанд документҳоро дар чӣ дар торгах ва маблағ дар торга дар тендер мегзарад. Вақте ки обработка мекунад мебинад тарафҳо ки иҷро кишидагӣ баъд маблағ дар фирма ихтон мегзарад. И пул дар дасти мо дар дасти худ наместа. Ба ҳамин хотир хеле гуфти вай ки безопаснитарае. бахшиши зиёд Абдураҳим, ман дар бародарое ки дар пахши мустақим қарор доранд дар ваё муроҷиат дорам.
бародарои азиз, агар ягон савол дошта бошен оиди самтҳои корие ки ҳамин бародар дар шумо фаҳмондастай, оиди тендер ва чӣ қадар дар тендер иштирок кардан, ё ин ки чӣ қадар фирмаи хита кушодан, фирмаи строительни мехоҳӣ кушодан, ё ин ки ягон фирмаи мисол гӯем ягон фирмаи дига кушодан мехоҳӣ маълумот гирифтан хоҳен, ягон савол дошта бошен, хоҳиш мекунам саволотонро нависонед ва баъдан аз иштирокчиҳое ки дар ҳамин пахши мустақим иштирок доранд хоҳиш мекунам одоби инсонгариро ба ҷо биёрен, комментариҳои безеб нависондастен. ҳар як инсоне ки камтарак ягон алфози қабеҳ мекунад, ягон сухани ноҷо менависонад, аз пахши мустақим хориҷ карда мешавад, яъне заблокироватш мекунем, эфир меброем мера. барои ҳамин агар хоҳен иштирок кардану савол дошта бошед, марҳамат саволотонро тиен, ва агар ки надошта бошем мо наметавонем вақти бародара зиёд гирифта, бародарам кору бори худша дора, мо бародара хоҳиш кардем ки биёяд дар пахши мустақим мо иштирок кунад ва барои мардуми, барои миллати азизи худмон як фоидае расонида бошем, яъне як чизро фаҳмонда тонем, мардума камтарак сатҳи зиндагишонро боло бардоштанда сабаб шавем, мардума соҳиби ҷойҳои корӣ кунем, то оне ки мерен ай посреднику, ай ягон фирмо мисол через бургадиру через посреднику, через миёнараву через чанд нафари дига кор мекунену пул намегиранд, баъзеҳош баъзеҳош пула мегиранд ба ҷангу ҷанҷолу ба ҳамун дашному гуфтигӯ гапо ба одамбарию одамбиёрӣ мегиранд маблағҳошона. аз она ин кори яка хубтарае ки бе ягон миёнарав, бе ягон посредник, ҳамун якум нафар худат мешӣ, корро мегирӣ, коргар корро мегирӣ, кор мекунӣ, ҳам худат соҳиби маблағ мешӣ, ҳам бо як-ду нафарои бародарое ки мисол сохтмончӣ бошанд, сохтмончӣ ё ин ки дар дигар соҳаҳо ҳам ки соҳиби кор шудӣ, метавонӣ чандин нафарро ба ҷои кор таъмин кунӣ. ин хуб барои пешрафти миллати азизи худмон, барои зиндагии мардуми азизи худмонро тағйир додан. дар барномаҳои оянда иншаалло кӯшиш мекунем дигар соҳибкорро ҳам даъват кунем ва иншаалло кӯшиш мекунем мисли баъда барномаҳомон ҳар бега ҳам боша, ё ин ки як рӯз пас ҳам боша, ҳамроҳи соҳибкорро гузара, ҳамроҳи инсоное гузара ки дар ягон самту соҳаи муваффақ шудаганд. хоҳиш ягон саволо боша марҳамат нависонем, мо саволоро дар бародар мо пешниҳод мекунем ва агар ки саволо набоша пахши мустақимро ба анҷом мерасонем ва ин бародар қатъан хайри хуш мекунем. хоб ман як бор нигоҳ мекунам бародар, ягон чиз дига ҳамроҳи бародаро гап заданӣ бошӣ гап задан гир, ман саволои бародароро як мехонам. он нафароне ки салом нависондастян, салом паём равон кардастян, аз номи худам, аз номи ҳамин бародар ба ҳамаатон ҷавоб мегардонам. ва алайкум бар салом, барои ҳамаатон саломатӣ мехоҳам бародарҷонон. савол боша марҳамат. қадри имкон ба шумо ҷавоб гардонем бародаро. хоб бародарои азиз, хоҳиш даштномаи қабеҳ ягон сухани ноҷо нанависонед. савол боша марҳамат. бародар банки ТЖК намешава мегам, банки ТЖК иҷа савол дар бораи банкҳо нарафтеста бародарҷон? банки ТЖК чӣ хел намешава? Нафаҳмидам ҳамин саволшо. банки ТЖК намешава? чӣ хел яке чиро дар назар дошта бошӣ бародар? намедонам рости ҳамин саволша ҳамин акамо чӣ хел дар тендер иштирок мекунем? ҳамин савол як бори дигар ҷавоб гардон бародар, чӣ хел дар тендер иштирок мекунам? бародар, шумо дар кадом самт ҳастед? Шумо дар кадом самт ҳастед? Масалан, шумо баъзе самтро намедонам, фақат савол дар бораи ине ки дар тендер, яъне мо дар тендер мега чӣ хел иштирок мекунем. Мисол гирем соҳаи савдо, тендерда чӣ хел иштирок мекунам? ё ин ки соҳаи сохтмонӣ бошад, тендерда чӣ хел иштирок мекунам? ки ва яуҷа мебарад, чӣ хел ва яуҷа мебаранд, пеш аюҷа рафтан чӣ кор мекунанд, пеш аюҷа рафтан чӣ ҳуҷҷатҳоро омода мекунанд, чӣ мақсад чӣ кор кунанд. Ина мисол ман ҳозир пахши мустақими ҳамин пахши мустақима дидиму мехоҳам дар тендер иштирок кунам, ман бояд чӣ кор кунам? аввал бародаро гуфтем ки мисол дар иҷода аввал пеш ама ИП мекушоям. ИП-ро гуна можно гуфтем офлайн или онлайн. ИП мисол метавонанд ки шумо да муроҷиат кунанд ва ҳам шумо мисол ҳамин чиза бале ҳаст, бале ё ин ки фаҳмонден, ё ин ки мисол бале мо кор карда шудем. пеш роҳ мисол ҳамроҳишон кунен, ҳаст ҳамин хел имкон?
бале бародар, бале мо ҳастем, мо намо тренингимон дар шаҳри Санкт-Петербург ҳам гузашта буд, дар шаҳри Москва ҳам гузашта буд. Мисол мо кӯшиш кардем ки фаҳмонем бародаро, ҳай офиси мо дар шаҳри Москва ҳастай, но мо номеромонам бошад, мо мегузорем барои касе ки нафароне ки мехоҳанд ки масалан ягон чиз омӯзанд. Мо ҳатто дорем дарсҳои панҷрӯза ройгон ки масалан ки ипеш чи аст, масалан киё метавонанд участвовать кунанд дар таргах, масалан тендер худаш чи аст, программаро мо нишон медиҳем дар тендер. ҳамаи ҳамин 5 рӯзда мо ҳатто камеам ки бошем маълумот метиҳем дар ин самтҳо. Но барои бародар мегӯяд чӣ кунем, мо участвовать кунем дар тендер. Бародаро гуфти вай ки сантехники, электрики, фасад, мисол кровльчики, бочаи монолитчики, ёки одежда мефурӯшӣ, ёки мисол дузандаи бочаи ҳамин мебели, мисол чӣ самте ки шумо медонед бародаро, дар тендер ҳастай. Дар тендер ҳастай. Просто камтар мушкилиш дар чие ки мо ҳамин чӣ кунем, фаҳмонем ҳамин халқ монда ки охир шумо масалан ки мо ҳамин хелем да последний моем, ҳамин хеле да ҳамин группе агар казем мо ҳамин кор ҳамин дига ҳеч ка дига чӣ мекунад ба мо да метиҳано ба як нархи поён ба мо кора мекунем. Бародаро шумо як ипе кушоед, худатон кора гиред ай тендер прямо ҳамон материала худтон бихаред, худтон поставка кунед материалтона, худтон гуфти вай ки бухгалтерия монед, худтон прораб гиред, барои чи дигарон метавонанд мо наметавонем. мо ҳам ба фикри худованд ҳамаи чизе ки ҳастай ба мо додагӣ ҳастай бародаро. мо як коре кунем ки нафаҳмидам бародар. мегӯм метавонен фирмаҳои худтона кушоен, худтон кор гирен, кор кунен, мақсад ҳам худтон кор мекунен, ҳам 3-4 одами дигаро соҳиби кору мекунен. Бародаро шумо вақте ки ипе мекушоед дар 10-20 дар 40-50 тендер участвовать мекунед. бовар кунед бародаро. Мақсад чӣ? Одежда масалан, хоб спец одеждаро мегирем, хай бас касе ки мисол либосо киша. Мақсад ки дар фалон больница, хоб масалан 100 чӣ мегӯянд штук ёки 100 адад либоса дар кора. Шумо чӣ кор мекунед? Осон, оддитар меред сехш кард ёки чӣ кардед договор мекунед ки ҳамин қадар карда метавонед. Вай ҳамаш ҳаст, сурат, тамоми чиз пешай мисол кора гирифтан ёки пешай дидан номерошон ҳаст, заказ ҳаст. Шумо чӣ кор мекунед? Фақат ай ҳамиҷа мегиред, занг мезанед, мувофиқа мекунед, нархотон туғуре ки гирифт, участвовать мекунед дар тендер, участвовать кардан бурд кардед, мегиред, просто поставка мекунед, маблағтона мегиред бародаро. Шумо оварда, реклама карда, дар витрина монда, клиента ждат карда, кайф фурӯхтан ихелера нестай бародар тендеро. Масалан самти фасад ёки самти строительстворо мегирем. Шумо участвовать мекунед дар тендер кардед, шумо чӣ кор мекунед? Материалтонро худтон мехӯред, фаъолияти коритонро худтон мегиред, ҳамаша худтон мегиред, фақат чӣ кор мекунед? Иҷро мекунед. Масалан самти клининга мегиред. Шумо бародаро метавонед клининги худтонро ташкил кунед, компанияи худтона. Оин ҳамин обични бигирем бародаро. ҳамин чӣ мегӯянд дом тоза мекунанд ку чие дворнико ҳастана, ҳамаи ҳамо фирмаи, ҳамаи ҳамо участвовать мекунанд дар тендер, бурд мекунанд. Масалан я района нигоҳ кунед, мо аудитория чиро намедонем. бовар кунед бародаро, мо мерем дар тайми 35,000 мода метиҳам мо кор мекунем. На ки вай одам участвовать мекунад дар тендер, давлат вай да ҳар моҳ 1 миллион 2 миллион оплата мекунад. Мо боша бечора халқи зани тоҷик ёки бародари тоҷик мебинем, ҳамонҷо тоза мекунем, 30-35,000 метиҳам даволем ки мекунем. Очо мекунад худмон бурд кунем, худмон маблаға мегирем. Ёки самти масалан ки гасница ёки дигар фирмаро мегирем. Ҳамаи ҳамин дар тендер участвовать мекунад. Участвовать мекунад як фирмаи худча масалан ки 15 та гостиницада масалан ки пешхизмат таъмин кардан дар кӯя, ёки фарош, ёки дигар чиё. Охир ҳамаи ҳамин участвовать мекунад дар тендер. Фақат шумо чӣ кор мекунед бародаро? Фақат таъмин мекунед. И поставка мекунед, ёки иҷро мекунед кора. Всё, шумо дар маблаға метиҳад. А шумо дар кор нестед ки ёки бигиред дигар коротона пеш баред бародаро. иҷада як бародар савол нависонда ки дар бораи озядақа иҷада акай Қудратулло савол нависонда ки устоҷон суол ҳар дутонда. Ман мисол мега кафе дошта бошам дар Россия бо ипеи дигар кас рафтагӣ мара депорт карда пеш кунанд. Баъд ҳамун кафеи ман чӣ мешавад? Чӣ хел пеш мебарем? Аввал шумо ҷавоб диҳем ба ман. Мақсад ки
чхелака ва мақсад ки ip дар номи дигар одам бале. кафе кор мекунад. Пешбарандаи кор мекунад, пешбарандаи кор ҳамаш ин нафар қайд ягон договор ҳамроҳи ипедор дора, мисол кор мекунад. Рафту дар ҳамин ҳолат ягон ҳодиса қатӣ мисол депортш кардан, барое ки ин ҳуҷҷати Россия надора ку ин патент қатӣ кор мекунад. Рафту агар ягон нарушени ғайриқонунӣ ягон кор кард ва депорт кардан, ҳамӯ кори ҳавай, ҳамӯ мисол гӯем ҳамӯ кафе ҳавай ки пеш мебарад, чӣ хел меша, ҳамӯ чӣ хел меша хулоса охираш. Дуруст бародар, мо ҳозир медонем, мо ҳам ҳозирам ку ҳам даврои бобогӣ ёки даврои чӣ мондем на, мақсад ки ҳамин бояд ман тиёқма гирифтам болои кафе да бесамам, кафеи ма кор пеш меравад ёки дигар бародаро Макдональдс дар ида Россия да нестае худаш, ёки KFC дар ида да нест, дар болои сараш худаш тиёқша гирифтаги шудаги нестае, ёки дигар. Бародаро, мо бояд кӯшиш кунем ки система бояд бисозем, бенабудани мо фаъолият кунад. Реально ин чиё ба фикр мумкин камтар мушкилтар бутовад, но шумо бояд кӯшиш кунед, система кунед. Шумо бояд ждат кара набестед ки масалан ки ман ҳамҷа бестум кори ман меравад. Шумо бояд ки гуфтивае ки назорат кардан фаъолияти корира гуфтивае ки тибқи стандартҳои гуфтивае ки замонавӣ бояд кардан дар кора. Ӯ вақтҳо пеш гузашт, вақтҳои офлайн ёки дигар. Ҳозир тамоми самти гуфтивае ки требовать ҳам хеле мекунад. Боз ҳозир нигоҳ кунед бародар, камтар вақт гузарад, бо мушкилтар мешавад, барое ки тамоми самтҳо нигоҳ кунед ки ба самти онлайнӣ гузаштагианд. Бояд шумо система сохтан ёд бигиред пешаи ман. Шумо дар Тоҷикистоне, дар Дубае, дар куҷое ки бошед, бояд системаи шумо кор кунад. Мо барои чӣ шуморо соҳибкор кардесем, соҳибкориро фаҳмондесем. Мо шуморо коргар нагуфтесем бародаро ки ман 20 ҷои кор дорам, биё катима кор кун. Ман коргар, ман кор наметавонам ягон казда, ёки ман чӣ намекунам, мисол ки биё катима кор кун. Шумо худтон ипетона мекушоед, мо айбайн ҳамун коргароро гирифте шудем. Масалан ки бечора мо дорем разнорабочий дорем, специалист, масалан мутахассис ёки прораб, посредник ёки чай фирма. Ҳамин фирма амира бигирем, тоҷика мисол ки фирмаша монем, ИП худша. Худаш пус участвовать кунад дар таргаву фаъолияти кориша худаш пеш барад. Вай ба фикрам беҳтар нестае. Ҳам бародар тарга гуфтад, бародар таргара шояд шумо фаҳмед, шумо до ин калимаи оддӣ боша, вале баъзе аз бародарои худмон ҳамин калимаро шумо зиёд истифода бурдесен. Ҳамин чиза фаҳмонен ки ҳамун тарга чие ва чӣ хел дар ҳамун тарга иштирок мекунанд ва чӣ хел ҳамун тарга соҳиби кор мешаванд. Ан ҳамин ҷои ключавои ислоҳ. мо рости ҳамин калимаҳоро бисёр истифода мебарем. Хоб, шумо да ҳамё ҳамаш як мафҳум доранд, да? Масалан ауксион меган, тарга ёки тендер, ҳамё синониманд, да? Гуфтивае ки ҳаммаъноанд, да? Мақсад ки мо тарга мегем, ба хотириш ҳамин дар тендера участвовать кардан дар назар дорем. Масалан ки мо ин ҳозир компаниямон равон мекунем, паго тарга дорем, мисол шумо паго уже участвовать доред, соатҳои 10:00 масалан ки тайёр шед, уже шумо участвовать мекунед дар тендер. Ёки масалан чӣ гӯям, дигар самтоша мо ҳамихел чӣ мекунем? Но ҳамин як мафҳум, масалан дар самти тендера меё. Тендерҳои давлатӣ фақат. Бисёраш хиёл мекунанд ки трейдерай. Хоб, го хелеш хиёл мекунанд ки дигар чия. Иё бародаро трейдер мегӯяд мисол, ёки дигар ё чӣ неста. И чӣ пешинай. И аз ҳамон пешай тамоми давлатҳо тендер доранд. Тамоми давлатҳо тендер доранд. Но бинобар сабабе ки мо наметавонем, барои мо мушкилай. Но ихе бигирем и ягон чии нав нест. Шумо ба фикр фаҳмидагӣ бошед, тендерҳои давлатӣ мегӯянд, масалан ки раҳ месозанд. Ҳамин хел аст, ёки купрук бояд бисозанд, ёки ягон мактаб бояд бисозанд. Ҳамаи ҳамиё фақат мо мегӯем ки бародаро, ҳамин корора мо мекунем, мо қувваи корӣ ҳастем. Охир чӣ мекунем? Бояд ҳамин кора биё худмон гирем. Ҳам як маблағи нағз, ҳам бо як зан пеши зани фарзанда, як оила мисол. Ин хуб нест бародаро. Барои пешравии худмон аст. Масалан ман шуморо намегӯям ки биё бирем як ҷода ставка монед ки пул бояд битед. Ягон ҷода шумо ставка намемонед, ягон ҷода пул намегузоред. И ягон ҷода ягон кас маблағ намегузоред ки мисол ки чӣ карданда. Дигар чӣ ҳастанд. Ба ҳамин хотир бародаро, агар ки камеам ки бошад ҳамин самтҳоро фаҳмем, барои халқи худмон ба фикрам нағзае. خب عزیز نصف براد من شد مگزین دارم مرا هیچ که یاردم نداد من خودم راست براد در سودا نمیترسی فقط به پیش. بله از همه مهمترین بخشش جوان اکس گپ
занам акаи Абдураҳим саволи ҳам бародара камтарак фаҳмону мардумда. хоб бародарои азиз, аз ҳама муҳимтарин чизе ки дар савдо ҳаста ин натарсидана, яъне ки ай ҳамин риск содда кара фаҳмонем, ай риск кардан бояд натарсӣ, фаҳмидӣ? Ин ами қакора ҳами қагар ай худат бояд аз худ боварӣ доштан, яъне ба адабиш гирем, инсон бояд аз худ боварӣ дошта бошад. Агар аз худат боварӣ дошта бошӣ, иншаалло ягон раҳе нестае ки маҳкам бошаву гуфтиву гапо ки шумо шуда. Муҳим боварӣ ба худ, боварӣ ба Аллоҳи болои сар. Фақат ҳаракат мекунӣ, боварӣ ба Аллоҳ мекунӣ, боварӣ ба худат мекунӣ, кор мекунӣ, муҳим ан ҳамин чизае бародаро. баъди ҷая бародари дигар савол, ҳамин саволе ки бародар дод бахша ки камтар беэҳтиромӣ мешавад нисбати меҳмони барномамон. меҳмони барнома иҷозат боша ман ҳамин барнома ҳамин савола ҷавоб дар бораи оне ки ҳамин бародар мегӯяд ки ман мисол нав кушодагим кафера, вале ба ягон сабабе мана мисол депорт мекунанд, аз Россия мерам. кори мана ки пеш мебарад? Бародари азиз, пеш аз оне ки кафера кушодӣ, ман барои мисол ба мисли ҳамин бародар гуфтагӣ кор мекунам. фаҳмидӣ? ҳамин чи хеле ҳамин бародар савол дод, ман хи кор мекунам. пеш аз оне ки як корра кардӣ, бояд даговор мекунӣ бародар, як гӯем ки қонуниш мекунӣ. фаҳмидӣ? ҳамин шартҳора ҳамаша дар вақти ҳамин қонунӣ кардан пешниҳод мекунӣ, ҳуҷҷат розигии ду тарафа мешавад. як дуюмаш, инсони боварие ки ипе дора, шахси наздики хита меёбӣ, аз ҳама хубаш ҳамин гӯем корхоната дар ҳамун ипе ҳамун одам афорид мекунӣ, кор мекунӣ, агар ки надошта бошӣ. баъд ҷая бародари дигар савол, як аппаи дигар савол додагия ки ай соли баромадани ҳамин патент, ман патент дорам, ҳамин аз замани меша документ спориданда. бале мешавад. ондабои патентдор метавонанд агар ки бе ягон нарушени мисол аму ҳар моҳа андоза спорида бошанд, бе ягон вай агар фирмада кор кунанд, яъне трудовой договор дошта бошанд ҳамроҳи ягон корхонае, дар аснамани ҳамун трудовой договораш, дар аснамани ҳамун патент доштану ҳуҷҷатҳое ки дора, метавона рава видножительство пешниҳод куна, соҳиби ҳуҷҷат шавад. чандин нафаро аллакай соҳиби ҳуҷҷат шудагиянд аз замани патент қатӣ ва аз замани трудовой договор қатӣ. трудовой договор бародарои азиз ҳатмияй. ҳамроҳи ягон корхона вақте кор мекунӣ, бояд ҳатман трудовой договор дошта бошӣ. яъне шумо андозпорандаи ҳамин давлат мешен ва давлат уҳдадорае ки шумода мисол ҳамун пенсиони фонд пенсияу ҳамин чизора таъмин кунанд. ҳай боҷа қоидаҳои худша дорад. хоб акай Абдураҳим, агар ягон саволи ногуфтае дошта бошӣ ё ягон чизе ки дар дилат боша мехоҳӣ ба мардум расонидан, марҳамат, сухани озод сухантона кунен. иншаалло кӯшиш мекунем барномаро ба анҷом расонем. аллакай барномамон ба 52 минут рафт. мо тасмим гирифтем ки ва ман ҳамроҳи бародар суҳбат кардам, фақат хоҳиш кардам ва иҷозати 1 соат гирифтани ҳамин пахши мустақима доштам. ва иншоалло аз соати морам ба охир расида. агар бародаро дигар савол надошта бошанд, метавонӣ бародар ягон сухани озоде дошта бошӣ дар дилат, ё ин ки ягон гапе дорӣ ки мо шумо напурсидем, ҳамин чиза гап занем. не, ман бениҳоят хурсанд бародар ки мақсад даъват кардем масъалаи ба халқмон расонидане ки ин чӣ гӯям да бародар, ин вақт як вақти омадагӣ ҳасте ки агар ман дар бари шумо набистем, шумо дар бари мо набистем, ба фикрам ҳеҷ ке ё ки ягон нафари дигар ба фикрам моро дастгирӣ намекунад. ё ки агар ки ман тоҷики худро нафаҳмонам, ё ки тоҷики мо мара нафаҳмонад оид як барои беҳбудӣ, ба фикрам дар назди худам ин ҷавобгарӣ дорад. мақсад ки медонисти як чира ё ки як кора мекардиу, на ки ҳамин эҳтиёҷ буд ҳамин масъаларо на ки накардед гуфта, ин ҳам ҷавобгарӣ дорад. мақсад гузоштем ки камеам ки фаҳмондадиҳӣ кунем, фаҳмонем ба халқи худмон, фаҳмонем ки бародаро шумо на танҳо коргар шуда метавонед, на танҳо 1 сол ё ки 10 сол 15 сол фақат дар таи дасти як кас дигар кор карда бигардем. ба ҳамин хотир бародаро алои худ исмоил медонам ютубамон нав кушодагӣ аст, муҳоқишӣ надорем. мо
мо кӯшиш мекунем ки фаҳмондадиҳӣ кунем. Дарсҳои панҷрӯза ман ройгон дорам ки мисол ки фаҳмон бародаро ки и пеш чия мисол чӣ хел участвовать мекунӣ ӯ чи аст чӣ нестай. хоб мо ҳамин роҳҳоро ба роҳ гузоштем ки ба халқи худмон расонем бародаро. ба ҳамин хотир гуфти вай ки мақсади асосии ман ҳамин буд ки камеам ки бошад ба ҳамин халқи худмон расонем ки як вақте ҳасте ки бояд дастгири ҳамдигар бошем. мо ҳамин қадар гуфти вай ки сухан доштем. ба фикрам фаҳмо аст мо мақсади маро ба фикрам бародаро фаҳмиданд мо чӣ мақсад дорем ба кадом хотир мо як чӣ накардем. инҷа баъзе аз бародарон нависондианд ки инам ранги ҳам бозӣ да кадему ва старту фалону фалон. Не бародарои азиз, дар инҷа ягон маблағ бародарои азиз, дар Тоҷикистон чӣ коре ки ҳаст, мисол тендерда метавонанд иштирок мекунанд, кор мегиранд, ҳамаш ба тендер. Ё ин ки дар Узбекистон, ё ин ки дар Қазоқистон, ё ин ки дар дигар давлатҳо, дар Россия мисол чӣ коре ки ҳаста, мисол ина мисол шумо дар соҳаи фасад, таъмири фасад барнома рафта. Дар соҳаи таъмири фасад шумо мисол дар соҳаи таъмири фасад мисол фасад таъмир кардан таҷриба дорен. як ҷода мисол ягон кори фасад, ягон объекти калонай метавонен шумо агар ки дошта бошен, фирма дар номи худтон ИП дошта бошен, метавонен равен дар ҳамун тендер иштирок кунен, ҳуҷҷатҳои даркориро пешниҳод кунен, ИП чида тендерда иштирок кунен, бурд кунен, равен прямо худтон кора гирен, худтон материала заказ мекунен, худтон одам наниманд, худтон прораб, бухгалтер, ҳамаша худтон муайян мекунен ва дар ҳамун фасада гуфти гапо кор мекунен, месупорен. ба ҷои 30,000 100,000 шуда, соҳиби 100,000 30,000 80,000 шудан, метавонен 500,000 1 миллион кор кунен. Тендериши нибинай сода карда фаҳмонам бародаро ки дар тамоми ҷои чиз аст. Ин чиз ягон бозию инҷа нависондиам бозӣ, номи бозиёро гирифтан нагирем вай бо реклама нашава. ин ӯ чизе ки шумо фикр мекунем бародарои азиз, ӯ чиз нест. хубтару беҳтараш кадом бародарое ки мехоҳен фаҳмен ва мехоҳен огоҳ шавен аз ҳамин чиз, ин бародармон курсҳои панҷрӯзаи бепул бе ягон маблағ, ҳам курси онлайни ҳам курси офлайни, правилно бародар, метавонен барои маълумоти пурра ҷамъ кардан ки тендер чия, чӣ хел кор мегирӣ, чӣ хел ҳуҷҷатҳоро омода мекунӣ, чӣ хел дар оҷа иштирок ҳамаш чӣ хел командаи хита месозӣ. Мисол тарзи ҳамин чиза нагуфтем ки мисол ин бародар мефаҳмонад ки чӣ хел командаи хита месозӣ барои як инсоне ки дар номи худаш фирма мекушад. Мисол гирем фирмаи шустушӯй, мисол як гурӯҳ занҳоро мегирӣ, ва сода карда ҳамин чизаш фаҳмонам, як гурӯҳ занҳоро мегирӣ, як гурӯҳ, як команда ташкил мекунӣ, дар болои саршон як бригадир муайян мекунӣ, маблағи муайян қатишон шартномаи муайян мекунӣ ва барои худат посредник нест, ягон кас нест, худат соҳиби фирма шудагӣ аллакай дар тендер иштирок мекунӣ, мебирӣ ҳамун кору, мисол як ҷо уборка кардан дар кора, як ҷора мисол як домои нава кушодагиан, мисол кушодашавӣ ава пеш аз кушодашавиш тоза кардан дар кор, руфтаву чиндан дар кор. Бо мегӯям ин чиза дар тендер метавонӣ соҳиби кор шавӣ, рави бригадата мебарӣ, сар метӣ, соҳиби кор ҳам ва ё соҳиби пул ҳам худат соҳиби пул. Оддӣ карда ба фикрам ки фаҳмондам. Ё ки мисол ягон ҷо ягон объекти нава, ягон коғоздани нав бардоштан дар кора, ту ки дошта бошӣ прораби хита, ин мисол
буғалтер ихта, коргар ихта, бригадир ихта, усто ихта дошта бошӣ, агар командата тайёр карда тони ба дили пур бери дар ҳамун тендер иштирок мекунӣ, соҳиби яъне ҳамун кор мешӣ, мебуроӣ, кор мекунӣ, ба дили пур кор мекунӣ ва коргаротам гуфтигӯ гапо ки ба дили пур қатъи кор карда метавонанд. Иними қабл тендер, иними чиза, иними сода кара ман фаҳмондам ҳамин чизода ба ҷои и бародармон ва кадомоитон ки мехоҳен курсҳои ҳамин бародарда иштирок кунед, мо дар комментарияи ҳамин пахши мустақима дар комментарияш рақамҳои телефони ҳамин бародара ва силкаи шабакаи ютуби ҳамин бародара мегузорем. метонен занг занен прямо дахчон, ё ин ки метонен дар шабакашон дуроен, дар оҷа барномаҳое ҳастад, дар оҷа мисол барномаҳо ҳаст, дарсҳо ҳастад, ҳар рӯз дарс мегзаранд, барнома навор мекунанд, мегузоранд. Шумо метонен уҷаро тамошо кунед, метонен ҳамроҳи худаш суҳбат кунед, дар ҳамун курсҳои фаҳмондадиҳишон иштирок кунед, равен дар ҳамун тендерҳо иштирок кунед, соҳиби маблағҳои хуб, соҳиби зиндагии хуб шавем. Барои он нафароне ки пахши мустақим моро то охир тамошо карданд, изҳори миннатдории худам ҳам аз номи худам, аз номи бародар мерасонам ва фақат як чӣ мегӯм, мардуми тоҷик, мо фақат мехоҳем зиндагии шумо каме дастгирӣ кардани шумо. хоб бародар хайрхуш кунед, ҳамроҳи бародаро метонен барномаро ба анҷом барасонед. хоб, ташаккури зиёд. Як бори дига хай миннатдор бародар Исмоил, хай миннатдор ба бародароне ки мақсад тӯли 1 соат мешавад ки ҳамроҳи мо дар ин барнома моро мақсад гӯш карда, вақти худшона дар ин надошта. Ташаккури зиёд, хай як бори дига миннатдор. Нағз монед хай бародар. саломат бошӣ бародар. Ягон нафар соҳибкорое бошанд ки дар соҳаи кории худшон муваффақанд ва мехоҳанд дар барномаи мо иштирок кардан, метавонанд дар мо муроҷиат кунанд. Рақамҳои телефони мо дар ҳама шабакамон, дар ҳама наворҳомон ҳаст ва дар описанияи ҳамин пахши мустақим, яъне дар комментарияи ҳамин пахши мустақим наворҳои телефони худам мегузорам. Метавонед дар мо занг занед, мо шуморо дар барнома даъват мекунем ва мисли ҳамин бародармон сухан мекунем, барнома мекунем ва барои мардум пешниҳод мекунем. Ҳам хубӣ дар пешрафти кору бори шумо мешавад, ҳам хубӣ дар пешрафти кору бори миллати азизмон, мардуми тоҷикистони азизи худмон мешавад. Аллоҳ ёру мададгортон. хуш омадӣ бародар. хоб, ба диққататон. хоб, нағз монед.